тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон. Бале, барномаи Донояк аст. Манзури шумо ва ин лаҳза ман Мадина ҳамроҳ бо 4 дустуряк аз боғчаи рақами 27 ноҳияи Шоҳмансур мехоҳем барномаро оғоз намоем. Пас бо мо буданро фаромӯш насозед, чунки ин барнома низ ба мисли барномаҳои дигар ҷолиб хоҳад буд. Зебунисо 6 сола аст. духтараки чақон ва хушчақчақ мебошад. озодона мехонад, менависад ва ададҳоро ҷамъу тарк карда метавонад. шуғли дӯстдоштааш расмкашӣ мебошад. бештар тасвир намудани манзараҳои кишварамонро дӯст медорад. Мирсаид 6 сол дорад. ӯ низ зеҳни тез ва нутқи буроро дорост. ҳарчанд ҳоло нав 6 сола аст, вале аллакай ҳама ҳарфҳоро мешиносад ва ададҳоро ҷамъу тарк карда метавонад. шуғли дӯстдоштааш бошад гӯш кардани афсона мебошад. дар машғулиятҳо хеле фаъол аст. румайсо дониши хеле хуб дорад. шеърҳои зиёдеро аз бар кардаасту нутқаш хеле буро мебошад. дар гурӯҳ духтараки фаъол аст. румайсо соли оянда ба мактаб меравад ва мехоҳад дар оянда муаллима шавад. сафия духтараки боодобу ширин сухан аст. зеҳни тез ва нутқи буро дорад. дар машғулиятҳо хеле фаъол буда мехоҳад дар оянда духтури кӯдакон шавад. салом бачаҳо. Ассалом. офарин, ба барномаи мо хуш омадед. чӣ тавре ки ба шумо маълум аст, барномаи Донояк аз 3 шарт иборат аст ва дар ҳар шарт ман ба шумо 4 саволӣ пешниҳод мекунам. агар шумо омода бошед, саволи аввали шарти якуми барномаро мехонам. омода ҳастед? Бале. пас бо диққат бошед. саволи якум чунин аст. дар табақча 6 дона олу буд. Аниса 1 дона ва додараш 2 дона олуро хӯрданд. дар табақча чанд дона олу монд? кани ки ҷавоб медиҳад? румайсо аввалин шуда даст бардоштанд. пас мо ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. марҳамат румайсо. ҳамагӣ дар табақча 3 та олуча монд. дар табақча аввал чанд дона олу буд? дар табақча 6 дона олу буд. аниса 1 таашро хӯрд ва додараш 2 таашро. чанд дона олу монд? 3 та олу монд. яъне ҷавоби дуруст чанд аст? 3. офарин румайсо, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мегузарем ба саволи дигар. аниса бо модараш ба мағоза рафт. бо 2 сомон яхмоз, бо 2 сомон конфет ва бо 3 сомон об харид. аниса чанд сомонӣ харҷ кард? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат сафия. аниса 7 сомони харид кард. сафия, шумо ин ададро аз куҷо ҳосил кардед? кадом рақамҳоро бо ҳам ҷамъ кардед? 2 ҷамъи 2 4, 4 ҷамъи 3 7. яъне ҷавоби дуруст чанд аст? аниса чанд сомон харҷ карда буд? 7 сомон харид кард. бо 7 сомон чиҳо харида буд? бо 2 сомон бо 2 сомон конфет, бо 2 сомон яхмоз, бо 3 сомон об. яъне ҷавоби дуруст чанд аст? 7. офарин сафия, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи сеюмро мехонам. бо диққат бошед. савол чунин аст. аз 1 то 10 ва баръакси он ҳисоб кунед. марҳамат мирсаид. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 баръаксаш? 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. офарин мирсаид. хуб бачаҳо, бо диққат бошед. саволи чорумро мехонам. савол чунин аст. боғбон дар боғ ниҳолҳои нав шинонд. 3 ниҳоли себ, 3 ниҳоли нок ва 4 ниҳоли шафтолу. боғбон дар боғ ҳамагӣ чанд ниҳол шинонд? марҳамат зебунисо. боғбон дар боғ 10 ниҳоли нав шинонд. хуб зебунисо, шумо мегуфтед ки ин ададро аз куҷо ҳосил намудед? 3 ҷамъи 3 6 мешавад, 6 ҷамъи 4 10 мешавад. яъне боғбон дар боғ чанд дона ниҳоли нав шинонд? 10 дона. яъне ҷавоби дуруст чанд аст? 10. офарин зебунисо.
бинандагони азиз, инҷо шарти аввали барнома низ ба анҷом мерасад. Биёед холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро дар шарти аввали барнома ҳисоб карда мегузарем ба шарти дуюми барнома. чӣ тавре пай бурдед, шарти аввали барнома хеле ҷолиб буд ва ягон иштирокчӣ ғолибиятро аз даст додан намехост. ҳар яке мехост аввалин шуда даст бардорад ва соҳиби хол шавад. дар натиҷа дар шарти аввал ҳама иштирокчиён як холиро соҳиб шуданд. моро ду шарти дигар интизор аст. биёед якҷо тамошо мекунем. ёдовар мешавам ки саволҳои шарти дуюми барнома доир ба филмҳои тасвирӣ ва афсонаҳо тартиб дода шуданд. пас бо диққат бошед, саволи аввали шарти дуюми барномаро мехонам. дар афсонаи рӯбо ва лаклак дӯстии онҳо барои чӣ зуд ба охир расид? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат румайсо. рӯбо ба лаклак таваққи хӯрокро дод ва лаклак дар таваққи рӯбо хӯрда натавонист. лаклак ба рӯбо кӯзаи дарозро доду рӯбо хӯрда натавонист. яъне барои чӣ дӯстии онҳо зуд ба анҷом расид? барои он ки якдигар фаҳмӣ накарданд. барои ҳамин дӯстии лаклак ва рӯбо зуд ба анҷом расид. ҳамин тавр не? бале. офарин румайсо, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мегузарем ба саволи дигар. қаҳрамони кадом филми тасвирӣ пояфзолашро дар қасри шоҳ гум мекунад ва оқибати он чӣ мешавад? марҳамат Сафия. ин филми тасвирӣ золушка мебошад. яъне золушка дар қасри шоҳ пояфзолашро гум мекунад. баъд оқибати ин ҳодиса чӣ мешавад? шоҳзода поязои золушкаро меёбад. золушкаро пайдо мекунад ва онҳо хонадор мешаванд. яъне ба ҳамин филми тасвирӣ тамом мешавад. ҳамин хел не? бале. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мегузарем ба саволи дигар. дар афсонаи Пиноккио вақте ки Пиноккио дурӯғ мегӯяд, бо ӯ чӣ ҳодиса рух медиҳад? марҳамат Зебунисо. вақте Пиноккио дурӯғ мегӯяд, бинияш дароз мешавад. аз ҳамин ҷо мефаҳманд ки ӯ дурӯғ мегуфтааст. Зебунисо мегуфтед ки Пиноккио бояд чӣ кор мекард ки бинияш аз сари нав кӯтоҳ мешуд? вай бояд рости гапро гап занад. офарин Зебунисо, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб бачаҳо, саволи чорум чунин аст: ки метавонад барои мо шеър қироат кунад? ҳама шеър медонед? биёед Сафия, аз шумо оғоз мекунем. марҳамат. олучагӯи бодом, ман духтараки додо, додом шина чухра, ман чойрезаки додо. офарин Сафия. марҳамат Румайсо. аз пешвои миллат, субҳи расои миллат, аз дидҳаш бирезад нуру зиёи миллат. аз пешво биномус рести ватанпарастӣ, то шоми давлати худ ори ба авҷи ҳастӣ. қадри ватан бидонад марде ки дорад имон, ободии ватан шуд номусу дангу виҷдон. хокаш ба соли тилло, хокаш мисоли райҳон, зимрӯ чу шамси тобон, яктоз Тоҷикистон. бо пешво бинозем, бо халқи сарфарозем, бо ӯ барои миллат қохи умед созем. офарин Румайсо. марҳамат Мирсаид. ватан ватан ватанҷон барои мо дили ҷон, чун падару чун модар моро гирифтӣ дар бар. офарин Мирсаид. марҳамат Зебунисо. баҳор омад гули савзан қатор омад, ба деҳқон вақти кор омад, баҳори лолазор омад. баҳор омад ба деҳрӯзӣ, бичун гулҳои наврӯзӣ, бипӯш тоқии сардӯзӣ, баҳори лолазор омад. офарин Зебунисо. бинандагони азиз, шунаве ки шумо шоҳид будед ба ин савол ҳар чор иштирокчии мо ҷавоби дуруст доданд. пас ба ҳар яки онҳо як холӣ дода мешавад ва дар ин ҷо шарти дуюми барнома низ ба анҷом мерасад. биёед холҳои ба дастовардаи иштирокчиёнро дар шарти дуюми барнома ҳисоб карда мегузарем ба шарти сеюми барнома.
шарти дуюми барнома доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ тартиб дода шуда буданд. дар ин шарт Зебунисо ва Мирсаид як холӣ, Румайсо ва Сафия бошад ду холро соҳиб шуданд. бо мо бимонед ва натиҷаи шарти сеюмро якҷо тамошо мекунем. бачаҳо бо диққат бошед, саволи аввали шарти сеюми барномаро мехонам. савол чунин аст: маконе ки дар он ҷо одамон метавонанд бе ягон тарсу ҳарос ҳайвонҳои ваҳширо тамошо кунанд, чӣ ном дорад? марҳамат, Румайсо. این مکان باغ حیوانات می باشد. Румайсо, шумо ягон бор ба боғи ҳайвонот рафтаед? بله. дар он ҷо ҳайвонҳо бисёранд? بله. натарсидед? نه. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. дар кадом фасли сол табиат ранги сабзро мегирад? марҳамат, Сафия. در فصل بهار طبیعت رنگ سبز را می گیرد. офарин, Сафия. саволи дигар чунин аст: чор меваеро номбар кунед ки дар фасли баҳор пухта мерасад. кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Румайсо. آلو، گلاس، قلفینه، توت. офарин, Румайсо, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. кадом ҳайвони ваҳшӣ хобро бештар аз дигарон дӯст медорад? марҳамат, Зебунисо. این حیوان وحشی خرس است. Зебунисо, шумо хирсро аз наздик дидаед? بله. дар куҷо? در باغ حیوانات. офарин, Зебунисо, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, ин ҷо саволҳои шарти сеюми барнома низ ба анҷом мерасад. биёед холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро дар ҷамъ ҳисоб карда ғолибро муайян мекунем. дар шарти сеюми барнома низ ҳар як иштирокчӣ пешдастиро аз даст додан намехост. чун ин шарти охирини барнома аст, кӯшиш менамуданд холҳои бештарро ба даст оранд ва дар натиҷа Зебунисо ва Сафия як холӣ, Румайсо бошад ду холро ба даст овард. ҳамин тариқ баъд аз ба анҷом расидани се шарти барнома, Зебунисо 3 хол, Мирсаид 2, Сафия 4 ва Румайсо бошад 5 холро соҳиб шуд. аз ин бармеояд ки ғолиби барномаи имрӯзаи мо Румайсо мебошад. Румайсо, ғолибият муборак. бинандагони азиз, тавре ки шумо пай бурдед, ғолиби барномаи имрӯзаи мо Румайсо гаштанд. пас бед барои Румайсо як қарсак мезанем. офарин, Румайсо, ғолибият муборак бошад. шумо ягон гуфтанӣ доред? من خیلی شدم که غالب برآمدم. мо низ хеле шудем ки шумо дар барномаи имрӯзаи мо ҳамроҳи ҳамсабақонатон ширкат варзидед. бори дигар ғолибият муборак бошад. бачаҳо, шумо низ роҳ афтода нашавед, чунки дар иштирок дар барномаи мо ин худ як ғолибият аст. бештар хонед, бештар омӯзед ва дар дигар барномаҳои шабакаи Баҳористон низ ширкат варзед. бинандагони азиз, ин ҷо барномаи навбати донояк ба анҷом мерасад. то барномаҳои дигар саломату сарбаланд бимонед. хайр!